муроҷиати Рустами Эмомалӣ ба сокинон: ба овозаҳо бовар накунед, умеди қавӣ дошта бошед. ӯ мегӯяд: ба овозаҳо бовар накунед, умеди қавӣ дошта бошед. Рустами Эмомалӣ, шаҳрдори пойтахт ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Тоҷикистон, зимни як муроҷиатнома аз сокинон ва меҳмонони пойтахти Тоҷикистон даъват ба амал овардааст, ки ҷиҳати пешгирии сироятии коронавирус қоидаҳои беҳдоштиро қатъиян риоя намоянд. Номбурда ҳамзамон ба кулли кормандони соҳаи тандурустӣ ҷиҳати фаъолияти шабонарӯзиашон изҳори сипосу миннатдорӣ намуда, аз тамоми сокинони пойтахт даъват ба амал овардааст, ки ба ҳар гуна овозаву хабарҳои дурӯғу ғаразнок бовар накунанд. ӯ ба сокинон гуфтааст: бо сабру таҳаммул бошанд ва умеди қавӣ дошта бошанд, ки мо дар муддати кӯтоҳ бо саъю кӯшиши муштарак аз ин вабои аср раҳо ёфта, тамоми имконияту нерӯи хешро барои рушди пойтахти азизамон аз зиндагии боз ҳам беҳтари сокинони сарбаланди он сафарбар менамоем. ба гуфти Рустами Эмомалӣ, барои аҳолии шаҳр ҳаҷми зарурии маҳсулоти ғизоӣ ва маводи беҳдоштиву доруворӣ захира карда шудааст. Фаъолияти муназзами тамоми бозору марказҳои савдо, беморхонаву дармонгоҳҳо, бунгоҳҳои тиббӣ ва дигар инфрасохтори иҷтимоиву фарҳангии пойтахт зери назорати ситоди доимоамалкунанда қарор дорад, афзудааст шаҳрдори пойтахт. ӯ аз волидони мактаббачагон даъват намудааст, ки фарзандони худро назорат кунанд, онҳоро ба китобхонӣ ва машғулиятҳои тарбияи ҷисмонӣ ташвиқ намоянд ва кӯшиш кунанд, ки дар ҳама ҷо, чӣ дар хона ва чӣ берун аз он, тозагиву қоидаҳои беҳдоштӣ ҳатман риоя гардад. ёдовар мешавем, рӯзи 3 апрел дар як ҷаласаи ситоди ҷумҳуриявӣ таҳти раисии сарвазир Қои Расулзода 15 мавриди сирояти шаҳрвандони кишвар ба вируси корона ё COVID-19 эълон карда шуд, ки 5 ҳолат аз ин шумор ба шаҳри Душанбе ва 10 мавриди дигар ба вилояти Суғдурост меояд. Аммо мақомоти беҳдоштии Тоҷикистон то ҳол макони аслии шуюи ин беморӣ ба ҳисоби шаҳру ноҳияҳо шарҳ надодааст.